ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳо аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. дар студия ғунчагул нурализода. мутаваҷҷеҳ ба сархати хабарҳо бошед. мавқеи занону бонувон дар меҳвари паёми пешвои миллат таҳти чунин унвон ҷамъомади фаъолзанони ҳизбиён баргузор гардид. тақвияти маъракаи ниҳолшонӣ дар гӯшаву канории шаҳри Душанбе. дар доираи нақшачорабиниҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ин навбат дар толори хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши бонувон ва фаъолзанони ҳизбиёни пойтахт таҳти унвони мавқеи занону бонувон дар меҳвари паёми пешвои миллат баргузор гардид. гузориш дар ин хусус омода шудааст. дар ҳамоиши бонувон ва фаъолзанони ҳизбиёни пойтахт муовини раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, намояндагони кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарати шӯрои собиқадорони дастгоҳи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва шаҳру ноҳияҳои пойтахт, вакилони маҷлиси вакилони халқи ноҳияҳои шаҳри Душанбе, бонувон ва аъзоёни фаъоли вазорату идораҳо ва кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизби иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни ифтитоҳи ҷамъомади навбатии масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе сухан карда қайд намуданд, ки ҳамоиши мазкур вобаста ба баррасӣ ва шарҳу тавзеҳи паёми президенти кишвар ба маҷлиси олии мамлакат буда, ҳамзамон фарогири масоили стратегии миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону бонувони болаёқат барои солҳои 2023-2030 мебошад. дар идома дигар иштирокдорон низ ба сухан баромада иброз доштанд, ки президенти кишвар раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои нахустини фаъолияти худ ба ҳайси сарвари давлат нисбати занону бонувон ва фаъолияти онҳо дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии кишвар таваҷҷӯҳи махсус дошта, нақш ва ҷойгоҳи занро дар эъмори давлатдорӣ баланд арзёбӣ мекунанд ва дар ҳама ҷамъомаду баромадҳояшон вобаста ба занон ва фаъолияти онҳо суханронӣ намуда таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. паёмҳои солонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар, ки саропо аз пайғому роҳнамоӣ ба оянда аст, дар баробари дигар самтҳо ҷой доштани нақши занон ва дастгирии онҳо, идомаи мантиқии таваҷҷӯҳи бесобиқаи пешвои муаззами миллат буда, ҷиҳати ҷалби бештари занон ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас медиҳанд. дар идома гуфта шуд, ки имрӯзҳо бонувони кишварамон баробари мардон номуси ватандориро бар дӯши худ гирифта, дар соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа ва давлат ғайратмандона фаъолият доранд ва бо ташаббусҳои созандаи худ Тоҷикистони маҳбубамонро боз ҳам ободу зебо гардонида истодаанд. истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати таъмини мавқеи устувори зан-модар дар ҷомеа тамоми имкониятҳоро фароҳам овард ва занони қавииродаву боҷасорати моро ба арсаи васеъи сиёсат ворид намуд. дар доираи иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати самгузорӣ дар корҳои созандагиву ободонӣ ва вусъати корҳои сабзу хӯрамгардонӣ дар шаҳри Душанбе ва иштироки кормандони касбу кори гуногун дар шанбегӣ ва ҳашарҳои дастаҷамъона дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ ин тадбирҳои ободонӣ амалӣ гардид. гузориш дар ин хусус. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ин ҳафта низ дар рӯзҳои истироҳатӣ маъракаи умуми ноҳиявии шанбегӣ ва ҳашарҳои дастаҷамъона амалӣ карда шуд. дар ин корҳои созанда асосан кормандони бахши коммуналии ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз худ фаъолнокӣ нишон дода дар корҳои ободонӣ саҳм гузоштанд. кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ соҳили дарёи хиёбони ҳофизи Шерӯзиро аз алафҳои худрӯи тоза намуданд. маврид ба зикр аст, ки бо мақсади саҳмгузорӣ дар корҳои созандагӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҳар ҳафта шанбегиҳо ташкил карда шуда, дар ҷараёни он фаъолон дар ободу зебо намудани муҳити атроф саҳм мегузоранд. бояд гуфт, ки аз ҷониби роҳбарияти муассисаҳои таълимии то мактабии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар ҳар мавсим гулҳои орӯшӣ ҳудуди кӯдакистонҳо иваз карда мешавад. дар ин замина қаламчаи гули садбарг ва дигар гулҳои мавсимӣ дар ҳудуди кӯдакистонҳо шинонида шудааст. дар ин рӯз масъулин минтақаҳои сабзазоршавандаро нарм намуда дар онҳо алафҳои ҳамеша сабзро кориданд. бояд гуфт, ки чанд муддат инҷониб бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар ҳудуди ноҳия ҳашарҳои дастаҷамъона доир карда мешавад, ки дар ҷарони он масъулин ва дигар кормандони
касбу кори гуногун саҳми босазо мегузоранд. Ин тадбири ободонӣ агар аз як ҷиҳат ба хотири тоза озода намудани муҳити атроф бошад, аз ҷониби дигар бари таъмини муҳити тозаи экологӣ замина фароҳам месозад. Мин баъд низ чунин корҳои созанда бо ҷалби кормандони дигар бахшу сохторҳои зертобаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ амалӣ карда хоҳад шуд. дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар гӯшаву канори пойтахт имрӯзҳо корҳои ободонӣ ва кабудизоркунӣ вусъат пайдо намудааст. дар ин замина масъулини сохторҳои марбутаи ноҳияи Фирдавсӣ ҳам барои ободӣ ва шукуфоии шаҳраку маҳаллаҳо зимни тадбирҳои ниҳолшинонӣ сам гузоштанд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти кормандони муассисаи давлатӣ нигоҳдории боғу гулгашту ва майдончаҳои варзишиву бозии кӯдакони ноҳияи Фирдавсӣ ин сарсабзу хуррам нигоҳ доштани атрофи иншооти варзишӣ мебошад. бо ин мақсад имрӯз дар майдончаи варзишии ҳудуди кӯчаи Неъматқарабоев 80-1 аз ҷониби кормандони ин сохтори ноҳиявӣ тадбирҳои ниҳолшинонӣ ва тозакорӣ ташкил карда шуд. ин амал бо мақсади таъмини муҳити беҳтари зист дар фазои мусоиди экологӣ ташкил карда шуд. дар раванди корҳои ниҳолшинонӣ ҳамзамон ба навъу намуд ва хусусиятҳои ба иқлими мо тобоварии ниҳол таваҷҷӯҳ карда шуд, то ки оянда сабзиши онҳо таъмин гардад. масъулин тасмим гирифтанд ки оянда низ дар гулгашту майдончаҳо чунин тадбирҳои ободониро созмон диҳанд ва барои зебоиву сарсабзии шаҳраку маҳаллаҳо сам гузоранд. ҷой таъкид аст ки дар шаҳраку маҳаллаҳо майдончаҳои варзишӣ яке аз инфрасохтори зарурӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ бо мақсади дар ҳолати хуб нигоҳ доштани онҳо дар ноҳияҳои шаҳр чунин муассисаҳо ташкил шудааст. мавриди зикр аст ки дар ҷараёни ин тадбир кормандони бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ, имомхатибони масҷидҳои ҳудуди ноҳия ҳам ширкати фаъол доштанд. гуфта мешавад ки ходимони динии ноҳия низ пайваста дар чунин тадбирҳои ободонӣ ширкат менамоянд. онҳо дар гузашта дар шаҳраку маҳаллаҳо ва атрофи масҷидҳо корҳои ободониро ташкил намуданд. ин ҳафта бошад бо кормандони ин сохтори коммуналии ноҳия ба ҳашар баромаданд. масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории боғу гулгаштҳо ва майдончаҳои варзишиву бозии кӯдакони ноҳияи Фирдавсӣ талош доранд ки минбаъд чунин тадбирҳоро тақвият диҳанд. бо инобати бештар гардидани хавфи сар задани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар фасли зимистон, кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадию сандиҷиро дар ҳудуди ноҳияи Сино пурзор намуданд. гузориши ҳамкоронамон аз рафти корҳои профилактикӣ омода шудааст. мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе бо мақсади пешгирӣ аз сӯхтор ва риояи қоидаҳои бехатари аз он дар муассисаву корхона, биноҳои баландушона ва таҳхонаву долонҳои он, инчунин дар манзилҳои зисту маҳалҳои аҳолинишини пойтахт санҷиш гузаронида бо сокинони шаҳри Душанбе мулоқоту суҳбатҳо доир намуданд. дар доираи нақшачорабиниҳои раёсат ин навбат корҳои санҷишиву назоратӣ рамзи муҳофиза дар ҳудуди ноҳияи Сино роҳандозӣ шуд ва қисмҳои ҳарбикунонидашудаи он дар ноҳияҳои пойтахт дар самти таъмини бехатарӣ аз сӯхтор, риояи ҳатмии қоидаҳои аввалиндараҷаи зидди сӯхторӣ, омода будани сокинон ба сарзадани ҳодисаҳои эҳтимолии сӯхтор, зуд хабар додан ба хадамоти давлатии оташнишонӣ ва роҳҳои пешгирии сӯхтор зимни гузаронидани чорабиниҳои дастурдиҳӣ маълумот доданд. дар натиҷаи ин санҷиш муайян гардид ки дар маҳалҳои аҳолинишин атрофи биноҳои истиқоматӣ аз тарафи сокинон ғасб карда шуда бо панҷараҳои оҳанӣ ва бетон маҳкам карда шудаанд. сокинон бо ин амалашон роҳҳои ҳаракати нақлиётро банд карда монеа эҷод намудаанд. монеаҳои ҷойдошта барои гузаронидани амалиёти фаврии оташнишонӣ дар мавриди рух додани ҳодисаи сӯхтор ба масъулин мушкил ба миён оварда сабаби фурсатро аз даст додан ва зиёд гардидани масоҳати сӯхтору зарар мегардад. камбудиҳои ошкоршуда аз тарафи кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри Душанбе бартараф карда шуданд. ёдовар мешавем ки кор дар ин самт аз тарафи кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе ва ҷузу томҳои он дар ноҳияҳои пойтахт идома дорад. ҳангоми гузаронидани корҳои дастурдиҳӣ аз шаҳрвандон даъват шуд ки қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро риоя намуда ҷони худ ва атрофиёнро дар хатар нагузоранд. тамошобинони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. хайр, саломату сарбаланд бошед.